як видео карда будӣ ответ дар шайхи тоҷик. забра ягон рай дига қати хайб ки ягон хе дига подписчикта ҷамъ кун. Баъди ҳамун шайх дига хеле чизҳо кашид, синима ҳам наёмад, ман ҳам ҳеҷ нагуфтам. Шон Баравия хичай мухлисои хичай Барон Абдуразиқ Баравия ва мухлисои хичан. Нияти қати Шон ё қати Барон фит кардан дорӣ ё ин ки не? салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. медонем ки шумораи зиёди мухлисоите дар Федератсияи Русия қарор доранд. Тоест дар онҷа нияти консерт мондан дорӣ ё ин ки не? Рост дига то ягон продюсере ки ба калав нагира ҳар як чиза мақсад ҷавобгӯира ба кала нагира, ба талабот ҷавобгӯ набоша, ман наметавонам рафта. Мақсад ман медонам ҳама чиза ташкил кунад. ман медонам бисёри мухлисои ман дар Россиянд, не ки ман бирам озӣ даоҷа согласия натонам қати зал ёфта, қати Тоест та айҷа мерай намедонӣ дар куҷо консерт консерт мерай ози Россия самолёт мефрой киҷо мерай намедонӣ, ҳолон ки ту мухлис дорӣ, ҳолон ки ӯ қадар одам туро мешиноса, аввалаш намефори ягон таюро ғам додан, ягон таюро сухан кунем ки ҳамин кори мара буд ки дуюмаш мешава бирай ту гостница да бести я рӯз ду рӯзи аввал исуса қинай хиёлӣ мекунам ҳамин коро гаррени қинай да. Дар канали худат Rally Official як видео карда будӣ ответ дар шайхи тоҷик. Хоб ва шайхи тоҷик як видео кардага баъди видеои ту мега пеши буд дода рафтем гап задем, сини солиш ёш будай, хай фаҳмондем шайх сусуд гапамон пухт. Вообшим ҳамҷа чӣ гап шудаги шайх омад, ту гуфтаги биё суҳбат мекунем, ҳамун давоми ҳамин кор чӣ шудаги буд баъди шайх омадан? рости гап шайх калонсолайҳо аймада калонсолае не ки ба паниятка аймада майда тофта пеши чимима ба худо гандаи хеле гапзаниш як хеле ки ту намегӯи ҳама одам против ту видео када ягон чи омад аз студияам будем омад даромад мо бачаҳо қати будем ягон гаринигӣ ҳам нест ягон зӯрӣ ҳам нест қати коргарон будем во ягон таю ба нияти ҷанг студияи ма омагӣ нестанд ба нияти кор омагиян мақсад омад шайх даромад қатима чахчах кард худаш тоқа буд қатима чахчах кард гуфт ту мара метонистӣ ки ҳақорат накунӣ ягон гап нагӯӣ просто мара шнома прикол кунӣ шайха гуфтам меёдам ту рагали гуфтӣ ман ҳолон ки медонам ту кӣ чӣ ман хеле хаб наметавонам када мақсад ман гарен гудаки тезам ака сразу ҷангда мехезам гуфтам нак бой гапа бугӯ конкурси мада ту билет харидагӣ нестӣ ҳақ надорӣ ман оз дар телефонам гуфтам ҳамаро возвраткагиша чекша дорам не ки ман ту да имино нишон наметавам ту кӣ дорӣ ягону дастбарене ки ту май мақомот бошӣ ягон коргари соз бошӣ ту мара заявлениёи ҳамун билет харидагиро дошта бошӣ ман нишонат битам возвраткагиро те не ман надорам гуфтам не надорӣ биза бира ягон рай дига қати хайб ки ягон хе дига подписчикта ҷамъ кун метонистӣ ту мара ягон гапи хуб қати бугӯй ту да главни ҳамун номи ма да видеот боша басе ту кира мехези рагалик мегӯӣ гуфтам чихе ту рагалик кия медонӣ гуфтам вообще-то ту нами қагап жда мара сахт раси нашуд конкурс ма ба худам медонам ки возврат кардам парво надорам ки дига шиш мегаид сразу гапаи хеле каде ти ятими ма тра намехом кор бигирам охиҷа ятими ма причом тут ё ки падари мара набуданаш дар барам чӣ мақсад отаи ма намея коя пишти ма шайха бизана мега ки хелиу хеле пиши гуфтам чахчах кунем намешина заёб рафтаи намеш ман рост гап мезанам гуфтам рост ман қади одаме ки рост места гап намезанам ба чӣ чахчах кунем ба шиш чахчах кардем дар бораи бизнесменои тоҷикистон гап задестай дар бораи фалон кор гап задестай дар бораи иш уш гап задестай охи таъриф фақат таъриф кардестай фаҳмидед ман ҳам истодам гуфтам бародар мо ҳам яке аз бизнесменҳоем този худат бадан гуфтӣ ки бизнесменои хелеян ман яке аз бизнесменҳоем този худат бадани худат тир хурдӣ мақсад ка байдани худаш тир хурд ту мара ҳурмат мекунӣ барое ки ман този мара конкурс гуфтаистай ман намерам 19-ҳамда консерт мекунам гуфтам вирус буд аблава буд ман ҳамон вақт консерт кардам дар қирғонтепа барои карантин будагиҳои ғарибора гуфтам роҳӣ мекунам пулш ақаллан 10-15 одам да гуфтам роҳӣ кунам ада басай ман рости гап рафтам консерта гузаронидам консерт чӣ хеле ки
ҳар сол ма консерт мекардам одам бисёр меомад ва халӣ нашид камтарак шид. мақсад ине ки мо тонистем ҳамаи ҳамун сума да ғарибо роӣ кардам. ҳамин гап ҳама пешаки шайхра гуфтам конкурс оли ба конкурс кори мо буд нашида мо метонем консерт монополни да хоча да ғарибо роӣ кунем. баъди ҳамин гап уже фуромад короче нервиш фуромад дига асабиам нашид. гап надорам гуфт тема мурд закрит. мақсад ту фикри ғариборо мекунӣ ҳолон ки ман қадар одаморо мешиносам ту фикрашона надоранд. гуфтам мара анво подписчик ма бисёр кардаган мара анво просмотр ма бисёр кардаган мара анво сабаб шудаган ки ту против ма гап зани. мақсад ай ҳамин хотир ма ғариборо ҳурмат мекунам шар нест да пеш ту доказат кардам. рафтам наздаам консерта гузарондам поли да ходи консерта ғарибо да роҳи кам сторис инстаграм да мондам. баъди ҳамун шайх дига хеле чизҳо кашид сини ман наёмад ман ҳеч нагуфтам. рамазон ба фикри ту дар ҳамин реп чӣ сабаб шуд ки ту ситора шудӣ? ин чиза озод гуфтан мумкина барои ки ҳозир дар реп тоҷик тура ситора гуфта мешавад. меган иш мега мисол меган тура текстҳо таиш менавишам. ман хадам ҳозир ҳамиҷа да метавонам як текст менависам менависам як тексте ки мисол тор ҳами шумо кайф накунед ҳам текста бас намекунам навистанша метавонам текстшам нависта ақлам ба репани мегира барои ки ай кӯдакӣ орзу доштам ва ман хиёле мекунам худо додагӣ омадам ҳамаи чия нами чизе аст чи зиндагие ки худо додагӣ. ман шукронаи худо мекунам ягон кас не мисол навқа мухлиси ман шидагӣ худо хостагӣ ки ҳам во мара гӯш кунанд во як рӯз ай ман мераванд нагла мераванд дара мебинанд то акамотра чанд қапеш мухлисин мекардем меган не ки ба ҳамин неъмати худованд ма шукр мекунам ки додаем. дар репи тоҷик ралик айни ҳол кира дар худ конкурент мебинӣ? так хеле бигирем 45 миллион канал просмотрош ва одамое ки шумо ситора медонед 30 миллионияна чанд миллиония каналошон не ай общий просмотрҳо канали ту бениҳоят зиёда но на данный момент баронам просмотри хуб мегирад шонам мегирад. мақсад ягон каса барои худ конкурент ҳисоб мекунӣ ё ин ки не? ман наметавонам ягон гап гуфтам. мақсад шон баравияи хичаи мухлисои хичаи барон абдуразиқ баравияу мухлисои хичанд ма баравияи нияти қатъи шон ё қатъи барон фит кардан дорӣ ё ин ки не? ман намегум ту пешниҳод мекунӣ то есть агар як ситуация шава ки ягон нафар ташкил кунад қатъи шон ё қатъи барон якум мисол дами ду нафар як бора фити ду нафар қариб бошад кадомиша интихоб мекардӣ шон ё барон? абдуразиқ не абдуразиқ охир барон қадям кардем шон қадям кардем ҳар душ қад кардем шон қад дар бораи кайф хондагем барон қад дар бораи кулоб хондагем гӯш кардагем. мақсад аю чизо ма дидам ки ҳоз значит ман ҳар душ худам фит предлагат кардам гуфтам ака ман ина купле дорам бия қадима бихон омадан ҳазор омад мақсад рад накардан хондан қатим не ки дуюм бор ҳамин кора кардан не то есть ту дахт позволят намекунӣ уже рафта фит пирсидан не агар дар кор боша мақсад мерай мекунӣ не ки медонӣ ки просто так во барои канали ти ягонтиш намекунам мисол ҳозир увоам биям мара фит биган клипш қай дар канали хичон ман медонам ки прекрасно отказ мекунам ман медонам ки ҳозир вора антари бигам 100% ҷошта не грубо говоря ютуб рӯи ҳамона сиёҳ кардага ба худо ютуб гаредимон кард ба худо не ака гаред хеле як хелет мекуна ки одамое ки ту дар дӯст будан душман мешаванд ки душмано дӯстат мешаванд ба номи худо душманат пешат ба кор меафҳамид кор қатъи меяд стоп чӣ хеле медонем қатъи ака доди худо рептиҷе биё ака ба ҷо намекунем душманӣ доштем хоб ҳамон хела хоб то есть ҳамкорӣ намекардем ҳоз гуфтӣ ки душмано пешат барои ҳамкорӣ мебиёнд то есть ака доди худо муроҷиат кардагӣ буд дар худуди рамазон нашод чиш нашод ҳамкорӣ биё трекота да сайти ма парто ё ки в общем барои ягон кор ма ҳамун рости гап видеое ки карда будем видео агар дида бошӣ баҳс карда будем барои ман ҳам дештагӣ будам бадияка баҳс карда будем баъди ҳамун видеои баҳс омад худаш чахчах кард ки мақсад биё любой трек 1000 сум 500 сум харам барои сайт ба сайти ма парфтам бо худо дар ютуб партош ман сабабе ки вақт продюсер доштам ва дачиво ғурур доштам нисбати доди худо ки билаи қасол фреб кардагем баъд медонистам ки барои суме давона гуфтам не отказ агар не
هم یوتیوب در پارتا هم 1000 سوم دیگه بگی خب هم حدود ترک پارتاگر 1000 سوم 10000 سوم خیلی خیلی در کاره با همین سوم چیزی هست که هم وقت در کاره تو یه جو به سوم رفتن نمیشه و بعد همینجا پریدلاگتم کرد من کس کردم راستی گفتم که نه من اند $50 بگیرم من یوتیوب میگیرمش همونجا جمع شوه گفت گاب نیست لیبر ما بیا خیلی خدمت دیم تمام بعد یعنی ما دیگه دادی خدا ندیدیم یا بار نازقتی دیلجان رای کرد استودیو دا برکا داشتیم زادروز داشتیم نه زادروز نداشتم چی بود برنامه مهمان نخونده برکا داشتیم استودیو را که اومده نازشون اگه ما همونجا در کدانی نبودم برنامه را اون کانال دیرکتیجی میره و خیلی شد که من نه 19 بعدی دارم نه دیلجان داخلی او دو کس پشتی داری ما اومده فهمیدی من میتونستم نه برام در روی نکنم نه که گفتم بدره نمیکنمش که هیچ گام نداره چخ من امورا مهمونداری با چخ برنامه‌تون رو تماشا کردم به نیمت خوب گذشته سوالای خوبم دادگه ایناز و شما هم خوب قبول شو کردگه رمضان اگر حاضر یکر خدا پردلگت کنه مثل پیشینه که در سایت ما ترک پارتام قدری پول میتی مقصد قبول میکنی یا اینکه نه یک سوال یوتیوب دستاتش نیاده چی؟ خیلی همین یوتیوب سوزه خیلی میکنم اشتیاقه رکلام با ایسوس بهترین موفقیت رمضان در کار و فعالیت در زندگی بگذار تستر زن بگیری مخلصات را تویت حیرات کنین اگر پرمونده بزن مایه تا 3 سال آخر زن بگیری نه؟ بگیرانم میگیرم میگم بهترین هزار رحمت رمضان خدا میدونه خدایا میدونه هزار رحمت رمضان که دعوت ما را رد نکردی قبول شما کردی در عمل که ما اومده مقصد ما اینجا کار مبود کردین در ما همه وقت خویه چی کار دستی ما بیاگر ما حتما میکنیم و مینداریم که دعوت ما را رد نکردی رمضان برای که میدونیم بسیار نفرها که خواهش خطی شما ویدیو کردن دارن و افسوس که افسوس که بخاب کردن نمیتونن هزار رحمت میدونیم محتاج رکلام ایمون نیست به هر حال اینستاگرام و یوتیوب کانال رمضان در اکرام برآمدگی میتونن درین همه نویگری رمضان نویگری شخصی ببینیم کساتی ترک ناو پارفتم های فیرال ده ترین برآمد بعد از گیری هم مخلصا و های پادپیشکای کانال توقی تیوی گفتنیم که بدرین هم ترک گوش کنن و کامنتری ده فکری خودشون اب نایسن زنده باش یک وعده دیگه در آخر خیلی گفتم ما نتونستیم همون وقت کلیپی تراسیونکا کردن مثلا یک کلیپ نه دو کلیپ تر ما پدرکس سیونکا میکنیم زنده باشی خب